Ассалому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам, шумо имрӯз дар барномаи Чашмаи умед иштирок доред. ҳамватанони азизам, шумо имрӯз барномаи Чашмаи умедро гӯш карда истодаед. Ин якумин барномае ҳаст ки дар бораи сарватмандӣ, дар бораи фикри озод, дар бораи илм, дар бораи шахсиятсозӣ сухан меронем. ҳамватанони азизу гиромӣ, имрӯз ману шумо шоҳиди оне ҳастем ки аз 60 то 70% мардуми тоҷик, мумкин ки 90%-ашам дар байни 20 сол аз китобхоне ки дур шудагӣ ҳастанд. Ба ҳамин сабаб фикронаи мардуми мо танг мондагӣ ҳаст. Ана чӣ гум, фикронаи шумо бошад, ин ҳамин ягона чизе аст ки шумо шахсияти шуморо месозад. Ин фундаменти шахсияти шумо, ин тарзи фикронаи шумо ҳаст. Фундаменти ояндаи шумо, ҳаёти шумо, ин аз фикронаи шумо вобаста аст. Инсон ба ҳаёти худ ҳамон чизҳое овардан метавонад ки, ҳамон мақсадҳое дастрас кардан метавонад ки ба он фаҳмишаш расад. инсон танҳо ҳамон коре уҳда мебарояд ки ҳамон кора кардана барои амалӣ кардани он кор, натиҷа ба даст овардани ин кор фаҳмиш дошта бошад. Инсон аз фаҳмишаш боло кардан наметавонад. Инсон аз доираи фаҳмишаш берун баромадан наметавонад. Границаи, диққат кунед, сарҳади муваффақияти шуморо фаҳмиши шумо аниқ мекунад. Чӣ қадар шумо фикронаи шумо баланд бурояд, чӣ қадар шумо чӣ қадар масштаби фикронаи шумо зиёд бошад, ҳамин қадар шумо идеяҳои нағз ба саратоб мебиёяд. Камбағалӣ ин бепулӣ нест. Камбағалӣ ин тарзи фикронаи камбағалӣ доштан аст. Сарватмандӣ ин пулдорӣ нест. Сарватмандӣ ин тарзи ҳаёт аз сар гузордан, тарзи зиндагии хуб кардан аст. Вақте ки ман ҳозир дар бораи сарватмандио камбағалӣ гап мезанам, ин мазмуни оне надорад ки ман дар бораи пулдорӣ ё бепулӣ гап зада истодам. Ман дар бораи фарҳанги бақувват, дар бораи илҳоми бақувват, дар бораи шахсияти бузург гап зада истодам. Барои ҳамон дар муддати кории ман дар 22 соле ки кор карда истодам, номи ман Саидмурод Давлатов, ман доктор илмҳои равоншиносӣ, доктор илмҳои иқтисодӣ, профессор маркетинги бизнеса. Дар муддати 22 соле ки дар 63 давлати дунё ман кор карда баромад карда, зиёда 730 чанд ҳазор одамо дарсҳои мана гӯш кардагӣ аст. ҳамин сабаб таҷрибаи корие ки ман гирифтам дар ҳамин муддат дар китобҳом овардагӣ ҳастам. 55 та тарзи фарқияти фикронаи мардуми камбағал ва мардуми сарватмандро ман омӯхта буромада дидам. Вақте ки ман омӯхта буромада дидам ки мардуми сарватманд ва мардуми камбағал ҳамин хел фикрона доранд, ба хулосае омадам ки ҳар чизе ки ба ҳаёти инсон пайдо мешавад, аввал дар сари ӯ пайдо мешавад. Дар ҳаёти мо ҳамаи чизе ки мо мехоҳем ду бор пайдо мешавад. Якум бор дар сари мо пайдо мешавад, баъд дар ҳаёти мо пайдо мешавад. Фикри илм омӯхтан аввал ба сари шумо пайдо мешавад, баъд шумо меравед илм меомӯзед. Фикри ягон корхона кушодан аввал дар сари шумо пайдо мешавад, баъд шумо рафта корхона мекушед. Фикри як кастак ҷанг кардан ё ғурбат карданам аввал дар сари шумо пайдо мешавад, баъд шумо рафта ин кора мекунед. Вақте ки фикронаи шумо ба қувват шуд, фикронаи шумо фикронаи сарватмандӣ пайдо шуд. Фикронаи сарватмандӣ ин чӣ гум, ин созидательни фикрона, ин чизе ки як фикронае аст ки доимо як чизи нав мебиёрад ба ин дунё, доимо як чизи нав месозад. Диққат карда бинед. Мана мисалан ман ин куртае ки ман шумо мепӯшем, ман ин компютере ки шумо шишта тамошо карда истодед, фотоаппарате ки ҳаст, самолёте ки ҳаст, дорӯи уколе ки ман шумо истифода мебарем, мошине ки ман шумо истифода мебарем, самолёте ки истифода мебарем, ин хонаҳое ки ман шумо зиндагӣ мекунем, ҳамино вақташ ба набуд. ҳамино як вақте фикри як инсон буд. диққат кардаистед. ҳамин ҷамъияте ки имрӯз ману шумо дида истодем, ин пешравие ки ману шумо дида истодем, ҳамаи ин як рӯзе ин фикри як инсон буд. Ман ин электричество бинед, рӯшноя бинед, ман ин роҳҳоя бинед, ман ин мостоя бинед, ман ин кайҳона бинед. ҳамино як вақте фикри як инсон буд. фикри инсон лаёқате дорад, тавоное дорад ки асрҳои аср гузарад. вақте ки инсон меҳнати фикрона, натиҷаи меҳнати фикронаашро ба даст оварданӣ мешавад, натиҷаи меҳнати фикрона ҳазорҳо сол фоида мебинад. Ман шумо ба ду мисол мебиёрам, якта намуна мебиёрам. шумо метавонед ки деҳқонӣ кунед, ҳар сол вақте ки шумо имсол кишт мешунонед, тирамо ҳосилашро ба даст мебаред. ана ин ҳосили якбора.
меҳнати як бора, ҳосили як бора. соли оянда барое ки ҳосил ба даст биёред, бо аз сари наф шумо маҷбуред ки бо дehqonӣ кунед. як сол ба як бор ҳосил мегиред ё ду бор мумкин, не ки ҳар боре то нашинонед, то гирифтан наметавонед. ин як меҳнат, як результат, як меҳнат, як одно действие, одно результат. як меҳнат, як результат. Анакун шумо метавонед ки боғбонӣ кунед. агар ки фикронаи шумо ба пеш равад, шумо метавонед ки боғбонӣ кунед. ман мехоҳам ки шумо фарқияти фикронаи мардуми сарватманд ва камбағала ҳис кунед. шумо метавонед ки боғбонӣ кунед. як бор меҳнат мекунед, 20 сол ҳосил мегиред. нигоҳ кунед, кадомаш эффективна, кадомаш натиҷаи бақувват дорад. мана ин гӯем деҳқонӣ, мана ин боғбонӣ. вақте ки шумо деҳқонӣ мекунед, аз як меҳнати карда истодагиятон як результат мегиред. нигоҳ кунед, як меҳнат, як результат. ман мехоҳам ки шумо фаҳмед, як действие, як меҳнат, як результат. диққат. вақте ки шумо боғбонӣ мекунед, як действие, то есть як меҳнат 20 сол результат мегиред. мумкин 50 сол результат мегиред. баъзе дарахте аст ки 400 сол умр мебинад. анакун вақте ки шумо илми меҳнатӣ мекунеду фикронаи, диққат кунед, сарватманд ба худатон вақте зиёд мекунед, вақте ки шумо фикронаи сарватмандиро меомӯзеду, инро ба худатон як мақсад мегузореду, шумо тарзи ҳаётатона ҳамин қатъи гурзонда мегиред, шумо кадом меҳната мекунед? меҳнати илмӣ. илм. вақте ки шумо меҳнати илмӣ мекунед, мана нигоҳ кунед, самолёти як бор ихтироъ кардан. ҳазорҳо сол одамо истифода мекунад. баъзе дору, баъзе укол, баъзе нигоҳ кунед, роҳҳо, мошин. як бор меҳнат мекунед, мумкин ки миллион результат мегиред. ҳамватанои азизи гиромӣ, аз сабабе ки 20 сол, 25 соли охир халқи мо аз китобхони дур шуда истодааст. дар ҳақиқат гуҷоба истодааст халқи мо. кори сиёба ё деҳқонӣ мекунад, ё фақат мардикорӣ мекунад, ё ки фақат стройка барафта кор мекунад, ё ки таксистӣ мекунад. таксистӣ ҳами клиенту ҳозир бурдӣ, даромад ҳаст, набурдӣ, даромад нест. чизе ки ман ба шумо мехоҳам ки омӯзам, ман мехоҳам ки ману шумо ба ин ҳаракат кунем. ман боварӣ комил дорам ба ҳар як фарзанди миллати тоҷик, ба ҳар як шахсе ки имрӯз ин барномаи моро чашмаи умедро гӯш карда истодааст. ман бовари калон дорам ки ҳар як фарзанде ки ин имрӯз мо ба мақсаде омадем ки 54 ҳафта дар муддати як сол, ҳар ҳафта дар рӯзи шанбе барномаи мо пахш мешавад. фақат дар бораи илм, дар бораи фарҳанг, дар бораи пешравии шахсияти шумо ман гап мезанам. ман мехоҳам ки дар муддати як сол то ахири ин барнома шумо тарзи мана ин фикрона чӣ хел як бор план кашида, нақша карда кор кунам ки миллион ҳосил ба даст биёрам, миллион результат. ана ин чиза ман мехоҳам ки шумо омӯзед. шумо тасаввур карда бинед, ҳамаи инсон дар ҳамин дунё 60 сол, 70 сол то 100 сола мумкин ки зиндагӣ мекунад. не ки агар ки бисёртараша гирем, куллан 70-80% мардуми рӯи замин ҳамин 60 то 80 сола зиндагӣ мекунад. як 10% дигаш мумкин то 100 сола мерад. аз 60 то 80 сола бисёриҳо. дуруст? диққат кардааст. як 5% дига то 60 ам намерад. диққат карда бинед. нигоҳ кунед. чиба як баъзе одамо зиндагиаш ба ҳама қадар меҳнат мекунаду ба зур нук ба нук зиндагӣ мекунад. неки баъзе одамои дигар бошад, миллионеру миллиардер шуда метавонад. чиба ки мана ино ҳосили меҳнати ҷисмонӣ ба даст мебиёранд, ана инҳо ҳосили меҳнати ақлӣ, меҳнати илмӣ ба даст мебиёранд. бо як мисоли дига мебиёрам барое ки шумо мана фаҳмед. тарзи фикронаи мардуми камбағал ва сарватманд чӣ фарқият дорад? чанд вақта ман дар қишлоқи худам будам, ман ноҳияи айнӣ таваллуд шудагӣ ҳастам. мо як қишлоқи дурдаст ҳастем ки қишлоқи мо қишлоқи дарғ, охирон қишлоқе ҳаст ки баъд аз вай мачҳои кӯҳна сар мешаваду далши кӯҳ сар мешавад. диққат кардаистед. дар ҳамин қишлоқи майдияки мо ки таги 350-370 оила зиндагӣ мекунад ё ки мумкин 400 оила. якта муаллимам ҳастам. ман ҳар соле ки мерам муаллимо қати вохӯрӣ мекунам, талабао қати вомухӯрӣ мекунам. як рӯз чанд вақта ки рафтам, ман дар бораи дарахтшинонӣ гап задам. ман гуфтам ки
пештатар мардуми бобой бобокалони мо дар кӯҳистон лалмкорӣ мекарданд. Лалмкорӣ бошад маънаи деҳқония. Ҳар сол сари коҳ буромада замина ҷуфт карда лалм коришдан дар кор буд, ки гандуму ҷав коришда нон хӯрдан дар кор буд. Ман гуфтам ки аин дур шуда боғбонӣ кунед. Баъд аз боғбониам бо фақат меҳнати ҷисмониша ба назар нагиред, меҳнати илмиша, агрономӣ, именно технология истифода бурдана ёд гиред. Якта муаллим мисоли хуб гуфтанд. Гуфтанд ки дарахтое дорам, боғ дорам, дарахтҳо дорам. Ана ҳамин ҳар сол меваи ҳамин дарахтҳо гирифта мефурӯхтам. Ҳамин дарахтҳо мева медод 1 кило ҳамина, 1 килоша, ман 1 кило ҳамина 1 сомонӣ мефурӯхтам гуфтанд. ранги ҷилла гирифта, компоте гирифта одамо мефурӯхтанд. Ман гуфтам ин гапи ман анча вақт шуд, ба ман гуфтам ки чӣ ба дарахтотон пайванд накардед? Гуфтанд муаллим аз рӯзе ки шумо омада инҷа гап зада рафта истодед, 10 сол 5 соли охир ман гирифтам дигар боғамба гуфтанд якчанда дарахтҳо пайванд кардам. Диққат карда истед. 1 кило вайшона 1 сомонӣ фурӯхта истода буданд. Анаку вақте ки гирифта пайванд карданд дарахтҳоя чӣ шудааст? Анаку 1 килои ҳамин дарахти пайванд кардагишона 9 сомонӣ фурӯхтанд ҳамин сол 2020 ва ман гуфта 2019 гуфтанд ки соли 2019 9 сомонӣ фурӯхтам, як сорташа бо як сорти дигаша, навъи дигаша 1 килоша гуфтанд 25 сом фурӯхтам. Анаку ман мехоҳам ки шумо чизе бинед. Нигоҳ кунед. Инам ҳамон дарахт, инам ҳамон дарахт, инам ҳамон дарахт. Инам ҳамон қадар вақт мерад барои об додан, ин бам ҳамон қадар вақт мерад барои меҳнат карда ҷамъ кардан, ин бам ҳамон қа. Меҳнати ҷисмонии ҳамин дарахтҳо як хел. Не ки ҳосилаш 25 бор зиёд. Чӣ ба? Мана ин 1 сумаш чӣ ба ки ин даромади меҳнати ҷисмонӣ ай. Ана ин 24 сумаш меҳнати ақлӣ, илм. Технология, илм, фаҳмиш. Ман мехоҳам ки шумо фаҳмед ки ҳамин бадани одам, ҳама кадом органи бадани одам, кадом узви бадани одам ҳама тамбалай. Майнаи сараш, мозг. ҳамин майнаи сари инсон ҳама тамбалтарин ҷузъи бадани шумо ҳаст. Вай намехоҳад дигаргуния, вай намехоҳад ки бешавад, вай намехоҳад. Бо ҳама хитри аст. дасти шумо итоат мекунад, куҷое хоҳед амона роҳ мекунед, чашми шумо итоат мекунад. Не ки майнаи сари шумо гапи дигаро ба дода мешад. ҳама роҳи осона мековад, ҳама роҳи хитригия мековад. барои ҳамон насиҳат ҳар кас ба маъқул нест. вақте ки баъзе вақт ман ҷанома насиҳат мекунам, нигоҳ мекунам, рӯша туруш карда мана ин хел нигоҳ мекунад. писарам, ман ба ту ягон чизи ганда гуфтам? Не. Аба чӣ ба ин хел ту недовол нишистӣ? нороҳат шудӣ? чӣ ба ки барое ки одам аз чизи гандагӣ даст кашаду шахсияти бузург худаш ба тарбия кунад, вай доимо бо болои худаш кор кунад. доимо. барои ҳамон ҳама ҷузъи бадани шумо ба ҳама тамбал ин майнаи сари шумо аст. шумо бояд ки вай ба роҳбарӣ кунед. агар вай ба шумо роҳбарӣ намекунед, вай против шумо кор мекунад. вай рақиби шумо мешавад, ёрдамчии шумо намешавад. барои ҳамон тарзи фикронаи мардуми камбағал аст, тарзи фикронаи мардуми сарватманд. агар ки шумо тарзи фикронаатон, фикронаи сарватмандиро ба худатон тарбия кунед, ояндаи шумо хеле хуб аст, ояндаи шумо хеле бузург аст. байни мардуми камбағал сарватманд ягона чизе ки мардума фарқияташ ҳаст, ин тарзи фикронаш аст. чиба ки ҳама таваллуд мешавад ё духтарча ё писарча. 99% одамое ки имрӯз ман шумо мебинем ки сарватманд ҳастанд, аз рӯзе ки во таваллуд шуданд во сарватманд набуданд. 99% чемпионо бинед, Брусли бинед, Тайсон, дигар чемпионо, одамои муваффақи дунё, музиканто, спортсмено, миллионеро, миллиардеро, олимо, художнико, ҳамино бисёртараш ё духтарча таваллуд шудагиаст ё писарча. ана ҳаёт ин барои ману шумо як шанс метиҳад ки чӣ хел инсон шудана. ҳар як инсон худаш интихоб мекунад, чӣ хел инсон худаш ба тарбия карда шахсият сохтана. ана кун тарзи мардуми фикронаи мардуми камбағал ва фикронаи мардуми сарватманд. ҳамватанони азиз, бори дигар мегӯям ки шумо бояд ки аз ҳосили меҳнати ҷисмонӣ дур шавед, ҳосили меҳнати ақлия ба даст овардана ёд гиред. майнаи сари шумо ба монанди ҳамин замин ҳаст, ба монанди ҳамин агарот, ба монанди ҳамин замин. агар ки дар ҳамин замин шумо меҳнат накунед, алафо ёбоӣ бисёр мешавад.
майнаи сари шумо ба ҳамин монанд аст. вақте ки шумо китоб намехонед, вақте ки шумо болои худатон кор намекунед, вақте ки шумо мақсад намегузоред, аз паси мақсадатон, аз дунболи мақсадатон намеравед, шумо чӣ мешавед? шумо ҳаётатон до ана ранг анамо агароде ки алафо ёбои бисёр аст, ана ҳамон хел майнаи саратон ба гапҳои кӯча, гапҳои бемазмун. аз сабабе ки 70-80% мардуми мо китобхон нест дар имрӯз, барои ҳамон бисёртар агар ки шумо ютуба тамошо кунед ё ки инстаграма тамошо кунед ё контакт ягон чи, бинед ки чизҳои фарҳангӣ, мисол шумораи тамошобинаш бисёр аст, ё ки ман ҳамин чизҳои ҳазлу шӯхии бемаъно, гапҳои холӣ, гапҳои нодаркорӣ, баромадҳои ҳамон влогораи ҳозир бисёр садҳо ҳазор просмотр мегирад ки гапҳои пуч. а барои чӣ? барое ки 60-70% халқи мо ҳамон мардуме ки китоб намехонад, ҳамоно ба ҳавасаш аст, ҳамоно ба гӯш мекунад. ҳамона вақте ки шумо фикронаи камбағалӣ ҳаст, вақте ки шумо китоб нахонед, вақте ки шумо болои худатон кор накардед, баъд ҳамин чизҳо ба ҳавас пайдо мекунед. ман гуфтанӣ ҳастам ки одам тез худаша аз даст бой додан метавонад. чибаки имрӯз ин интернет дигар чизҳо ҳама доступне. шумо бояд интернета истифода баред барои шахсияти бузург сохтан, барои илм омӯхтан, барои бизнес сохтан, не ин ки барои дигар чизҳо. тарзи фикронаи мардуми камбағал ва сарватманд, якчанда мисол мебарам. мардуми камбағал, то есть 55 фарқияташ ма омӯхтагӣ. ҳамина ин научное исследование гурзонда, ин открытие ман ҳаст. 55 фарқияти мардуми камбағал ва сарватманд. мардуми камбағал доимо фикр мекунад, агар ки ман сарватманд мебудам, агар ки ман оилаи пулдор ба таваллуд мешудам, агар ки ман ба як кас ҳозир ёбам ки ягон кас спонсировать кунад, ёрдам кунад, агар ки ман падару модар медоштам, агар ки ман касале намешудам, агар ки ман ба як партнёри хуб пайдо мешуд, агар ки ман ба вақтар солои 90 сар мекардам, агар ҳозир ҳаме ҷо ба, агар ки ҳами конкуренсия мушоҳид намекард, агар ки ман тоҷик таваллуд намешудам, ягон давлатҳои дигар ба пешқадам ба пештатар ба, агар ки ман тақдирам ин хел вазмин намебуд, агар ки ман сал донотар мебудам, агар ки ман ин хел тамбал намешудам, агар ки ман оилаи серфарзанд ба таваллуд намешудам, агар ки ман ба як кас шанс медод, агар ки ман як одаме во мехӯрдам ки роҳи кор ман ба нишон медод, агар ки ман маълумоти олии дуруст мегирифтам, агар ки ман ба ҳозир пул бошам, ман медонам чӣ кор кунам. анами агар ки ман, ин тарзи фикронаи мардуми камбағалӣ аст. шумо ҳазор бор ин мумкин ки шумо ба монанди ҳамин гапҳои ман дар саратон фикр бошад, ё ки мумкин ки сал дигартар бошад. не ки агар ки шумо дар саратон хаёл бошад ки пул бошад худам ман бизнес мекунам, пул бошад худам ин кор кардан метавонам, агар ки налога пас кунам манам рафта Тоҷикистон бизнес кардан метавонам, ё ки дигар чӣ. ман гуфтанӣ ҳастам ки шумо решапайвандат қати фикронаи камбағалӣ дорӣ. барои ҳама қадар ин кора ту ягон вақт карданам наметавонӣ, чунки фикрона ҳаёти одаме месозад. мардуми камбағал доимо худашон ҳамин қати таскин метиҳанд. бале, мумкин ки шумо туре, мумкин ки шумо вы праве, не ки шумо худатон таскин метиҳед, дилтатон таскин метиҳед, не ки ин ба шумо ягон натиҷае намедиҳад. сифати умри шумо дигар намекунад, ҳаёти шумо ба дигаргунӣ намебиёрад. мардуми сарватманд чӣ хел фикр мекунад? агар ки мардуми камбағал агар ки гуфта фикр кунад, мардуми сарватманд чӣ хел савол мемонад? чӣ тавр ман ин кора бояд кунам? чӣ тавр ман ин мақсадамро бояд амалӣ кунам? кадом илмҳоя омӯзам, кадом ҳунарҳоя омӯзам ки ба ман осон шавад, кадом одамо хати шунос шавам, кадом роҳҳоша ёбам, чӣ қадар ман ба капитал дар кор меша барои ин мақсадама амалӣ карданам. то есть мардуми сарватманд ҳар бор худашон ман ин савол метиҳанд, чӣ тавр, чӣ кунам? ҳама вақт ҳаракат карда амал мекунанд барое ки ба мақсадашон наздик шаванд. дуюм, мардуми камбағал, тарзи фикронаи мардуми камбағал он аст ки мардуми камбағал фикронаи норасоия доранд. то есть бедные люди мыслят категориями нехватки. фикронаи норасоӣ ҳаёти одам ба вай пурра шуда рафтан мегирад. ҳамин фикронаи норасоӣ худи гена қате ва клетка қате гена қате 7 пушти одам ба мегузарад. ин чизҳое ки ман гуфтанам, тарзи фикронаи инсон авлодан мегузарад. 7 пушти шумо ба анакун мардуми, агар ки мо 7 пушти пешанги мо нигоҳ кунем, доимо норасоӣ, ҷанги якуми ҷаҳон, ҷанги дуюми ҷаҳон, мушкилӣ, ғарибӣ, камбағалӣ, бадарғагӣ, азоб. ана ҳамон бисёраш ҳозир мардуми мо ба доимо роҳбар дар кор, мардуми мо доимо гуфтан дар кор, мардуми мо доимо хала карда истодан дар кор. ҳамин чи асрош қати омадагӣ.
عادت شده ماندگی. برای همون نگاه کنید مردم камбағал тарзи фикронаи мардуми камбағал норасоӣ аст. ҳамма чӣ ба норасоӣ мебинад, ҳамма чӣ ба фақат доимо фикри норасоӣ дорад дар сараш. танҳо ҳамин фикронаи норасоӣ 6 симптом дорад. мана китоби тоҷикиш ба ҳаст, а русиш ба мана ин хела стратегия мешинем ба гатихи бедних ёфта хонед. чӣ ба ки ман агар ки ин ҳозир дар бораи ин 6 симптом гап занам 2 соат вақт мерад камаш ба барах ва ёфта худатон мехонед ва аз дарунаш мехонед. ман баъзан гуфта мегузарам мардуми камбағал фақат фикри норасоӣ мекунад, рӯз тоша ба ҳисоб мекунад. лечение ба намерасад, хӯрока ба намерасад, ойлик ба намерасад, ремонт ба намерасад. доимо фикри норасоӣ мекунад. вақте ки шумо доимо фикри норасоӣ кардед, норасоӣ шумо ба зиёд шуда рафта ҳам мегирад. чиба ки фикратон ҳавай ба банд. чизе ба ки диққататона шумо нигоҳ кунед. ҳамин майни сари одам ин як қувват дорад, як қуввати аҷоиб дорад. ман шумо ба гуфтам ки ин курта, мана ин фотоаппарат, ё ки мана ин камера, мана ин компютер, мана ин самолёт, ино ҳамаш результати фикри одамай, натиҷаи фикри одамай. ҳамино қуввата як вақте ки шумо диққататона гуҷо направид мекунед, ҳамон қувваи умственни энергия мо мегӯем, ҳамин қувваи майнаи сари шумо ҳамон ба бурафт. вақте ки шумо ҳамин шумо направид мекунеду диққататона норасоӣ ба мепартед, мана мисол ҳама вақт норасоӣ пешатон мебиёд. худатон ба баъд нобоварӣ сар мешад, вақт намерасад, пул намерасад, саломатӣ намерасад. баъд кадом соҳаи ҳаёта бинед инҷи ба норасоӣ, унҷи ба норасоӣ, доимо норасоӣ. а мардуми сарватманд бошанд чӣ хел фикр мекунанд? бедни мислит категориями нехватки, богати мислит категориями изобилия. мардуми сарватманд фаровонӣ, тарзи фикронашон фаровонӣ аст. чӣ гуфтаги гап фаровонӣ? диққат кунед. чӣ гуфтаги гап фаровонӣ? фаровонӣ ману шумо гуфтем ки ин ҳамми чизе ки ману шумо дида истодем як вақте фикри инсон буд. техника, лекарства, самолёти, ҳамин чизо. диққат кунед. дар сари шумо фикр аст, дуруст? анакун ин маълум мешавад ки фикри инсон ин як ашёе ҳаст ки аҳавай ин маҳсулотро месозӣ. ин ашёе аст ки мана ин доска сохтааст, здания сохтааст, света сохтааст, дигар чизҳо сохтааст. мо гуфтем ки мана ҳосили меҳнати ақлӣ чӣ қаст, ҳосили меҳнати ҷисмонӣ чӣ қаст. ҳосили меҳнати ақлӣ миллион результат метиҳад, ҳосили меҳнати ҷисмонӣ як меҳнат як результат. анакун агар ки фикри инсон ин як ашё барои ҳамин чӣ бошад, агар дар сари шумо фикр тамомшавӣ дорад, кадом рӯз фикр бедор шудед ки саратон ягон фикр нест. фақат сари мурда ба фикр нест. одами зинда ба як фикр ҳаст. анакун чӣ хел фикрро дар саратон пайдо мешавад? аз худи шумо вобастага. шумо чӣ хеле ки худатонро тарбия кунед, ҳамон хел фикрро пайдо мешавад. анакун барое ки шумо мишленатонро созед, аз чӣ сар карданатон дар кор? сета чӣ фикронаи шумо месозад, сета чӣ ояндаи шумо месозад. шумо метавонед ки аз любой одам пурсед, ки аз ҳар шахсе пурсед ки сета савол тиҳед, шумо дарк кардан метавонед ки оянда 10 сола 20 сола умри ин одам чӣ хел мегузарад. якум кадом китоб хонда истодӣ? чунки ки китобе ки шумо мехонед вай фикронаи шумо ба таъсир мекунад. дуюм рафиқат кист, муҳит, ҳамсӯҳбатат кист, ки қадри ту бисёртар дӯстӣ дорӣ. сеюм устодат кист. анамин сета чӣ шахсияти шумо месозад. кадом китоб мехонед, рафиқатон кист, то есть ҳамсӯҳбататон чӣ хел одамо ҳастанд, среда, муҳит, кадом муҳит ба шумо суҳбат карда гашта истодед. сеюм чӣ? сеюм устоди ту кист. шумо устоз гиред. вақте ки шумо мехоҳед ки сарватманд шуед, шумо бояд ки майнаи саратона беҳад эҳтиёт кунед. ранги ҳамин оина бар ин шаффоф нигоҳ доред ки суханои ҳар хел нодаркори блогера гӯш накунед. агар ки ҳавай шумо ба ҳамун сухан ҳаёти ин дунё охирататон ба фоидаш нест, гӯш накунед. ҳамон ҷамъияте бирафта суҳбаташа гӯш кунед, суҳбат кунед ки ҳар як сухане ки мегӯед як кас ба фоидаш бошад. ҳамон сухане гӯш кунед ки шумо барои ба мақсадатон расидан ёрдам кунад. ҳам ту халастой, ҳам ту рафта хай рафтам якдам шинем, ҳам ту равам не, мумкин нест. одаме ки мехоҳад ки муваффақ шавад, бояд ки ин хел рафтор накунад. бояд ки туй гардака бас кунад, бояд ки гап гардака бас кунад. пур аст одамое ки шабрӯз гапгардию чойхӯрӣ хати умраша мегурзонад. значит ин интихоби шумо. не ки дарсҳои ман барои ваш шахсое аст ки
мехоҳад ки бузург шавад. Барои вай шахсое ҳаст ки мехоҳад ки олим шавад, мехоҳад ки болои худаш кор кунад, баъд аз мурданаш тариха созад. Тариха на танҳо мехонанд, тариха менависанд. киё менависанд тариха? ҳамон шахсое ки мана инҷа ба кор карда истодааст. ҳамон шахсое ки аз чӣ гум болои худаш кор карда шахсияти худаша сохт. сеюм, мардуми камбағал, тарзи фикронаи мардуми камбағал фикр мекунам, баъд мекунам. То есть бед не думать категориями буду делать потом, баъд мекунам, баъд забон меомӯзам, баъд пул ҷамъ мекунам, баъд ин спорт заниматься мекунам, баъд хай ин кора мекунам, хай бадтар имрӯз нашуд. То есть доимо откладывать на потом, доимо баъд мекунам. аз сабабе ки шумо доимо баъд мекунам гуфтан гирифтед, не ки шумо медонед ки ҳаёти шумо ба ҳасб баъзе чизҳо ки ба ғайр аз худи шумо ягон кас ин кора намекунад. ман як варақа гиреду нависта фуред, як варақа гиреду маслати ман, як варақа гиред нависед, сета проблемаи ҳаётатона нависед. варақа гиред нависед, сета проблема ҳаётон. барнома остановит кунед, варақа гиред нависед, сета проблемае ки ҳаёти шумо ба ҳозир ҳаст. анакун уйла кунед, ҳамин сета проблема як сол пеш буд шумо ба ё не? аз баъзе ҳамин пунктҳо 3 сол пеш буд ё не? 5 сол пеш буд? ман медонам ки буд. агар шумо диққат карда буред мефаҳмед ки дар ҳақиқат ҳамин проблема ҳаёти шумо ба буд. баъзе ин проблема 10 сол пеш буд шумо ба. ҳозирам ҳай. чиба шумо ҳозирам ва ҳал накардед? чиба ки шумо постоянно фикронатон ҳамона зӯраш нарасидан аст роҳи ҳаллаша ёбад. барои ҳамон шумо ман гуфтам ки майнаи сари одам ҳама тамбалтарин узви одам аст, фақат ина оқим мепартод. баъд мекунам. мардуми сарватманд бошанд чӣ кор мекунанд? тарзи фикронаи мардуми сарватманд решительность. то есть мегиранд ҳал мекунанд, ҳалли кора мекунанд. ман ҳамин проблема ҳаст, диққаташон ҳамон ба ҷалб мекунанд, фокусируются на это, максимально диққат карда фокус. вақте ки шумо фокуса направит мекунед, диққататонро ҳамон проблема направит мекунед, шумо омӯхтани ҳаве аз сар мекунед. вақте ки шумо натарсида чашми кушода ҳамин рӯбарӯ мешавед вай проблема қатӣ, шумо вая омӯхтан мегиред. вақте ки вай чӣ қадар шумо омӯхтан гирифтед, шумо ҳамин соҳаба доно шудан мегиред, эксперт шудан мегиред, профессионал шудан мегиред. аста шумо мебинед ки шумо ин проблема чӣ хел ҳал кардан метавонед. ягон мушкиле нест ки инсон ҳал кардан натавонад. мехоҳам ки шумо фаҳмед. дар ин дунё ягон хел мушкиле нест ки одам ҳал кардан натавонад ба ғайр аз марг. ҳамин мушкиле ақли одам мегирад. агар ки ҳамон ба диққаташа ҷалб карда, ҳамон чизе ки намедонад омӯзад. нигоҳ кунед, диққат формуле ки ман дар девори офисам нависта худам итоат мекунам барои ман, шиори умри ман аст: фокус, самообразование, энергия и действие. чӣ гуфта гап? ҳар як проблемама, ҳар як соҳба диққат максимум. дуюм, барое ки вая профессионально ҳал кунӣ, самообразование, то есть худат дар болои худ мехонӣ, ҳамон илме ки дар кор аст меомӯзӣ барои ин масъала ҳал кардан. сеюм, энергия. постоянно ту ба энергия дар кор. вақте ки қувват нест, ту ҳеҷ кор кардан наметавонӣ. барои ҳамон доимо спорт, доимо меҳнат. чорум, действие, амал карданат дар кор. то амал накунӣ ин коро намешавад. то амал накунад одам ин чизҳо ҳал кардан наметавонад. чорум, фарқияти байни мардуми камбағал ва сарватманд. мардуми камбағал ҳаловат мебарад аз пула расход карданаш. чиба ки ҳамин хурди майнаи сари вай ба ҳамин пул, нигоҳ кунед, ассоциатсия, тасаввуроти ҳамин пул гӯедага сари инсон ба образи пула расход кардан мешавад. кайфу саво кардан, маишат кардан пайдо мешавад. аз худи хурди то калонӣ. аз сабабе ки ҳамин хурди ба кӯдак ба дасташ пул метиҳем, мегӯем ма як чи худат ба хар, на морожене хар худат ба, на конфет хар худат ба, ма ягон чизи ширини хар худат ба. ҳамон майнаи сари ҳамон ба ҳамин ҷо мешавад, то худи калон шуданаш. ҳамин дасташ ба пул афтид ё ки калимаи пула фаҳмид, тасаввур пайдо мекунад ки ин пул, ин худе ки пул агар даст дад, ту доимо бояд ва расход кунӣ. барои ҳамон мардуми камбағал ҳаловат мебарад аз пула расход карданаш, а мардуми сармоя ҷамъ карданаш. мардуми сарватманд медонад ки нигоҳ кунед, маленькие вещи принесут маленький радост. ҳамин чизи майда кама как туба ҳаловат мебиёрад. мана мисол гӯем, агар шумо отказ кунед, агар шумо худтунед ки даст кашед аз расходҳои беҷоя, мана мисол гӯем, шумо метавонед ки морожене харед, шумо метавонед ки ҳар рӯз либос харед, шумо метавонед ки ҳар рӯз ресторангардӣ кунед,
اگر همه شما کم کس کنید ممکن که شما کمتر پول جمع میکنید که تلفن میخرید. اگر که تلفن اتکاس کنید شما ممکن که یک روز نگه پول جمع بدید با چیز یک ماشین گیرید. اگر که این چیزهای مایده دست کشید اگر که ماشین دست کشید شما خونه گرفتن با پولتون جمع میشه. دقت کنید چیز مایده حلاوتش مایده از چیزی که شما من مثال از این خانگیری و تویکنی این چیزها کمک همین تویکنی و عاقب بپرتید 2-3 سال بدتر میکنم گفته همون کپیتال جمع کنید و کارخانه سازید. حلاوت کارخانه تماما دیگه چون که کارخانه شما به شب و روز درآمد دادن میگیرد. با درآمد این کارخانه ماشین خرید، خانه خرید، لباس خرید، لباس بهترین پوشید. در این دنیا یک بار من شما زندگی میکنیم. از خاطر نبرید. برای همون مردمی камбағал حلاوت میبره از پول رسخود کردنش. مردمی سروتمند حلاوت میبره از کپیتال جمع کردنش. و کپیتال جمع کردن برای چی؟ برای سرمایه ساختن، برای کارخانه ساختن، برای اینوستیسیا کردن. فهمیدید؟ انا کن. پنجم فرق فکرانه مردمی камбағал سروتمند. مردمی камбағал فقط فکر اکونومی میکند. اینجا به اکونومیت کنم، اون به اکونومیت کنم کمتر. برای همون ویا کلمه اکونومی تصور میکند که اطاعت کسبه خدا همه چی معن کردن. گوش نگشتن، لباس نغز نپوشیدن، فرزند نغز نخوروندن، پیاده شهر بگشتن و گمان میکند که همین طبقه پولدار میشه، ثروتمند میشه. مردم камбағал همین خیلی فکر میکنند. نه که من گفتنیم که خداوند نغز نمیبینه وقتی که شما اکونومی پیشکی میکنید. چرا که خداوند همه چیز صحیح است، دلکشا دولت خود ثروت خداوند تمام شوی ندارد. من بسیار نوچ исследование دارم. کسی که اکونومی کردن میکند حرکت میکند که اکونومیت کند کم کند اکونومی کند از یک طرف زندگیش یک مشکلی نف پیدا میشه. یا که میبینید که ماشینش میشکند، یا که میبینید که فرزندش کسل میشه، یا که میبینید که همین یک اونجا نالوگ میبینید اشترافش میکند یا تماجنی، یا که یک اون براش برک میشد، یا که میبینید که همین همسایه آب پرتوده خانهش آب زیر کرده، یا که سانتехніка میشکند. مقصد گپم که یک неожиданный случай پیدا میشه، یک کاتاستروفа پیدا میشه که همون پول با دوینای расход میشد. итоге برای همون اکونومیا پیشه نگیرید. مردم камбағал тарзи фикронаи экономит, то есть экономия, а мардуми сарватманд бошад управление. Экономия накунед, управление ёд гиред. Ҳамин пулатона управлять кардан ёд гиред. Ёд гиред, а рӯи ҳамон даромадатон зиндагитона сохтана, қарз нагиред, кредит нагиред. Ёд гиред пулатона управлять кардана. ки ҳамин пулатон шумо ба оянда ба дастари пиронсариятон да ҳаме чӣ ба шумо ёрдам кунад. дидед мардуми камбағал экономит кардан ҳаракат мекунад, мардуми сарватманд не. шумо бояд ки нағз зиндагӣ кунед, средне зиндагӣ кунед бас. шарт нест ки шумо саҳар ба бриллианту тилло завтрак кунед. шарт нест. ҳамин одами пулдорам камбағалам ҳамаш як кароват ба хоб мерад. ин хеле нест ки каллаш як этажба, почакаш як этажба бошад. ҳамаш як тарелка ба афғон мехӯрад, як курта мепӯшад. умрами хеле тез мегузарад. барои ҳамон шумо бояд ки тарзи фикронаи сарватмандӣ дошта бошед. вақте ки шумо тарзи фикронаи сарватмандӣ доред, ин барои шумо ояндаи шумо мекушояд. ҳамватанони азизу гуромӣ, майнаи саратона эҳтиёт кунед. дар муддати як моҳ ҳар рӯзи шанбе ман дарс мегӯям дар бораи тарзи фикронаи мардуми сарватманди камбағал 4 та дарс метиҳам. як сол дарс метиҳам ман. ин моҳ дар бораи фикрона гап мезанам, барои фикронаи сарватмандӣ сохтан ки худатон ба боваритон зиёд бошад, аз урфу одатҳои ганда даст кашидан, аз ҳама мушкилот шумо ки дур шуданатон дар корай ва привичка мегӯн. шумо одати сарватманди мардуми сарватманда бояд ки худатон бошед. характери мардуми чемпиона бояд дошта бошед. баъди мушкилиҳои ҳаёта паси сар кардан метавонед. барои худатон ба боваритон зиёд буданаш дар кор. барои ҳамин як маҳи аввал ман дар бораи фақат фикрона гап мезанам, а як маҳи дигар дар бораи пул гап мезанам, бо як маҳи дигар дар бораи даромад сохтан гап мезанам, бо як маҳи дигар дар бораи корхона сохтан. як сол шумо ки мана гӯш кардед, ана 2 соли дигар ки ин чиза таҷриба ба амал овардед, як бор мешад, 2 бор намешад, як бор хато мекунед, ҳеҷ гап не. хотиратон биёред правописание ки мактаби миёна ба мани шумо ёд додагӣ буданд. мактаби миёна ба мани шумо ёд гирифтагӣ будем. ҳар як ҳарфи а мана ҳамин хел буд. мумкин хотиратон бошад. ҳамин чи ман ба бисёр ёрдам мекунад. ман ин технология ба шумо ҳам васия кардани ҳастам. ҳар боре ки ягон коратон пеш намерад, ҳар боре ки ба мушкилӣ вомехӯред, анами технология хотиратон ба биёред. ману шумо ҳар якта ҳарфа
ҳазорҳо бор навистем, ҳазорҳо бор то оне ки ёд гирем. Мактаби миёна ҳаме ману шумо ба исбот кард ки лӯбои инсона омӯхта мешавад. Мактаби миёна исбот кард ки ҳар як шахса омӯзанда мешавад агар ки хоҳиш дошта бошад. Мактаби миёна ҳаме мардуми дунё хондану навистана ёд дод. Агар ки ману шумо хоҳиш кунем, ману шумо хондан навистана ёд мегирем. Ману шумо илмдор шудан метавонем, корхона сохта метавонем, сарватманд шудан метавонем. ҳамватанони азизу гиромӣ, шумо барномаи Чашмаи умедро гӯш карда истодед дар шабақаи дифилм. Мумкин ки дар дигар телевизионҳо ҳам шавад ин барномаи мо, дар дигар каналҳо ҳам мо ҳаракат мекунем ки бошавад. ҳамватанони азизу гиромӣ, ахотар набароред, лайк монед дар таги ин канал, тақсим кунед, поделиться кунед. ҳама ёри рафиқатон ба, ҳама шиносатон ба, ҳама партнёратон ба, ҳамон инсонове ки шумо мехоҳед ки вайҳо муваффақ шаванд, кадом одаме ки шумо орзу доред ки дуо мекунед ки вай шахси бузург шавад, ба ҳамоно барномаи моро пешниҳод кунед, ҳаракат кунед ки ҳар чизи хубе ки ҳаёти шумо ба пайдо мешавад, хубия паҳн кунед, а гандагиро чашм пӯшед. ҳар чизе ки хубӣ дар ҳаёти шумо пайдо мешавад, инам як тарзи фикронаи мардуми сарватманд аст. Мардуми сарватманд фақат сухани нека паҳн мекунад, як некия паҳн мекунад. Мардуми камбағал бошад, фақат чизҳои нодаркора, чизи ганда, тиллоя ба дастатон гиред, ё ки ягон чизи чиркин гиред. Чиркин гиред, як чизи чиркин, чизи чиркин бӯй дорад. Чизи чиркин исбот ба мунтазир нест, худаш ҳамон бӯяш барем. Ман як помидори вайрон шуда, як картушкаи вайрон шуда гиред, бӯй дорад ва ин бӯй худаш қати худаш мерафтан мегирад. Тиллоя гиред, тилло ором аст, бӯй надорад, а худаш гап намезанад. Ин чи гуфтани гапам? Гуфтани ҳастам ки ману шумо бояд ки ману шумо тамоми хубие ки ҳаст дар миллати мо, тамоми нағзие ки аст дар ин ватани мо, бояд ки тамоми дунё ба нишон додан тавонем. Ману шумо бояд ки ҳар якта мо сабабгоре шавем ки ҳар як бародару хоҳари мо сабабгори дигаргунии ҳаёти ҳаво шавем. Барои ҳама агар шумо ба дигар ҳамватанои мо ҳамин хел орзу доред ки ватанамо ба пеш равад, албатта лайк монед, албатта тақсим кунед, албатта роя кунед. Ин ба мақсади оне нест ки шумо ин ба мақсади пулкоркунӣ ва нест, ин қадар пули бисёрам намегирад ин ютуб ин чизҳо. Фаҳмидед? Не ки ман гуфтани ҳастам ки агар ки шумо мумкин ки як лайки шумо, мумкин ки як одаме ки шумо роя кардед, ҳамин сабабгоре мешавад ки тақдири ҳаваи дигар шавад. То ҳафтаи оянда.